Таваҷҷӯҳи тамошобиноне, ки дар шаҳри Москва, Санкт-Петербург ва Самара кор ва фаъолият мекунанд, мехоҳед сарҳади Қазоқистонро гузар кунед, ба бародари азиз Фаррухҷон муроҷиат кунед. Бо автомобилҳои чорнафараву шашнафара метавонанд дар хизмати шумо бошанд. Барои шумо барори кор, роҳи сафед, сафари бехатар хоҳон ҳастем. Ҳозир солими рафта истода аз номи Фирӯз, мебахшед, аз номи Шӯҳрат, аз номи Беҳрӯз, писарони Фирӯз, набераҳои акои Ҷаҳонқул, сокинони деҳаи Сор, дута ҳаст солими дар майдон буда. Аз номи Шӯҳрат, аз номи Беҳрӯз, писарони Фирӯз, набераҳои акои Ҷаҳонқул, сокинони деҳаи Сор, ҷамоати деҳоти Моғиён, дута ҳаст. Пиёда бероису ин акои Ҷаҳонқул санаи 18 ноябр, санаи 18 ноябр дар деҳаи Сор як бузкашии хело хушрӯ ташкил карда. Ман ҳамчун судя гуфта метавонам, ки дар соли мавсими 2023 ва аввали соли 2024 якумин бозии бузкашии хушрӯи ноҳияи Панҷакент бозии деҳаи Сор шуда гузашт. Ман ҳамчун довар ҳамин хел фикр мекунам, чунки бисёр дар сатҳи баланд бозӣ гузашт. Солими дар майдон буда аз номи Шурик, аз номи Беҳрӯз, фарзандони Фирӯз, набераҳои акои Ҷаҳонқул, дута аст. Болошта акои Ҷаҳонқул 500 сомонӣ даромад карда. Дута аст 500 сомонӣ. 100 сомонӣ аз номи, мебахшед, 200 сомонӣ аз номи Шонагар писари Ҳоҷи Буҳӣ аз гузари фони ҷамоати деҳоти Моғиён пеш карда шуд. Ин дута асра аҳоча чашм нарасад, танҳо акои Ҷаҳон қати ман дар давраҳо мемонем. Дар маъракаҳои мо дута аср мемонем. Баъзе маъракадорон ёд гиред, монед ҳалол. Мо ба аспи акои Ҷаҳон мебиёрадем, аспи Ҳоҷи Бегалӣ мебиёрадем, аспи Баҳроми Аблака мебиёрадем. Мо ба фарқият надорад. Мо чилбурам намебандем, мо дастиам намекунем. Саломат бошед, саломат. Болои ҳама солим ба Шоҳрух бародари акои Ҷаҳон 100 сомонӣ паша карда. Дута аст 80 сомонӣ. 100 сомонӣ дига паша кард. Дар майдон Ҷаҳон Паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Камтар дига боз 5 метр мон Ҷаҳон, 2 метр мон Ҷаҳон. Фото, фото, фото. Ҳало, ҳало, ҳало. Ман дига ду чер хушрӯ мана гузарам дова. Дута ҳаста Ҷаҳон Паҳлавон бо аспи Довудҷон Ҳоҷӣ, шаҳрманди шаҳри Душанбе, партофта аст бо номи Мерседес Бенз. Мерс АМГ номи аст. Дута аспа Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фаробод. Ҳалол аст аспи Довудҷон Ҳоҷӣ, шаҳрванди шаҳри Душанбе, аст бо номи Мерседес АМГ будааст. Ҳалол, мана хел ҳалол, хушрӯ кунедон. Қандата хур Ҷаҳон. Мана аспи паҳлавоне, ки дута аспа гирифтан, Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фароб, асп аз шаҳри Душанбе, аспи Довудҷон Ҳоҷӣ, асп бо номи Мерседес АМГ будатон. Ҳалол, мана тоя гир, кӯша кайфа буданд. Солими рафта истода аз номи Кӯло писари Ворис, бародари акои Ҷаҳон, якта гов. Ино бародарон солимошон думбадум монанд. Ино дута маърака карданд, маъракаҳои тирамо, маъракаҳои хушрӯ карданд. Якта гов аз номи Кӯлоди Ворис. Солими дар майдон буда аз номи Фӯлоди Ворис якта гол. Болои голи Ворис ва аз номи Ҳоҷи Ҳамид, сокини деҳаи Зиддӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ 1000 рубли русӣ кош карда шуд. Аз номи Фӯлоди Ворис якта гол, болош ва аз номи Ҳоҷи Ҳамид, сокини деҳаи Зиддӣ 1000 рубли русӣ кош карда шуд. Болои ҳамин ба аз номи Хушнуд, писари Устод Мӯмин, бародари Ворис 100 сомонӣ дига кош карда шуд. Якта гол, 100 сомонӣ, 1000 рубли русӣ. Дар майдон аспи кавоқати Садри паҳлавони оби борики ҳунарнамоӣ дорад. Қанда бихӯр, Садри, инҷа биё. Якта гол аз номи Фӯлоди Ворис, 100 сомонӣ аз номи Хушнуди Устод Мӯмин, 1000 рубли русӣ аз номи Ҳоҷи Абдуазизи Зиндагӣ кош карда шуд. Якта гол, 100 сомонӣ, 1000 рубли русӣ. Ҳоҷи Абдуазиз ва писарашон Ҳоҷи Ҳамид 1000 рубли русӣ кош карда. Якта гол, 100 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Якта гол аз номи Фӯлоди Ворис, 100 сомонӣ аз номи Хушнуди Устод Мӯмин, 2000 рубли русӣ, 1000 рубли русӣ аз номи Ҳоҷи Абдуазизи Зиндагӣ, 1000 рубли русӣ аз номи Ҳоҷи Ҳамид, писари Ҳоҷи Абдуазиз Зиндагӣ кош карда шуд. Якта гол, 100 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. 100 сомонӣ дигар аз номи Акои Худоёр аз деҳаи Пирмандар кош карда шуд. Якта гол, 200 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Сомонӣ аз номи ҷиҳани мутааллиқ бошад. Якта гол, 300 сомонӣ, 2000 рубли русӣ. Hado, halo, halo. Ҳало, Мавло паҳлавон аз деҳаи Фаров, аспи раиси ҷамоати деҳоти Косатарош, аспи Азамат Шамсиев қати Фаров. Готаги, аспи нав, номуш акнун худи раис медонад, мо намедонем номина. Асп аз деҳаи Чорбоғ, ҷамоати деҳоти Косатарош. Пиёдаҳои поини давра, пиёда. Пиёда туи ҳам гап назда, пиёда берун давра буруга тамошо кун. Чикор мекунӣ дар давра? Солими рафта истода аз номи Ашрафи Ҳоҷибеҳолӣ якта гӯсфанд, болош ба 200 сомонӣ. Ашрафи Ҳоҷибеҳолӣ якта гӯсфанд, болош ба 200 сомонӣ. Мошини худатон кунед? Омдед меохед? Вай кунед, кай ки бедага майла шу. Якта гӯсон 200 сомонӣ аз номи Ашрафи Ҳоҷи Бегалӣ дар майдон Восеъ паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Камтари дигар монд, камтари дигар, камтари дигар, камтари дигар. Парто! Ҳало! Ин аспи бой марқул неми? Ки? Якта гӯсон 200 сомонӣ Восеъ паҳлавон аз деҳаи Фаропуро. Аз аспи Фарҳод Чӯпон аз шаҳри Панҷакент. Гӯсфанд тагид Восеъ. Солими даста истода аз номи акои Тӯйчи Қассоб, авлоди Мирзо Икромӣ, сокини деҳаи Баҳор, ҷамоати деҳоти Лои Шералӣ, якта гов. Солими рафта истода аз номи Тӯйчи Қассоб, сокини деҳаи Баҳор, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, якта гов. Солими дар майдон буда аз номи Тӯйчи Қассоб, сокини деҳаи Баҳор, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, якта гов. Солими дар майдон буда аз номи Тӯйчи Қассоб, сокини деҳаи Баҳор, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, якта гов. Родаҳои поини давра шумо камтар дар давра дар Пато, ҳало. Якта гова Ҷаҳон паҳлавон аспи Ҳоҷи Қурбонмурод Усмонов Мурод. Ин шумо маслиҳатнятагӣ доред. Солим Солими, сокини ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ, аспам аз деҳаи Хӯсар, ҷамоати деҳоти Лоиқ Шералӣ. Аз аспи раиси оби шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Қурбонмурод Усмонов. Номи асп чӣ буд? Асп бо номи Чемпион. Гов таги. Бо ту такя. Паҳлавоно, нафаҳмидам нагӯед. Мана инҷа барои ба муносибати 8 март барои ялгаҳо якта ангуштари тилло аз номи Карим миллионер, набери Карими Солеҳ, авлоди Ашургулӣ, якта ангуштари тилло мана барои ялгаҳо ба муносибати рӯзи иди модарон. Якта ангуштари тилло, ангуштари тилло нархаш 1500 сомонӣ. Мана ба ҳазор нигоҳ кунед. Муборак. Асайку барои янгаи тамошобинон. Ҳайда асай. Парто камера буда. Парто. Ва алайкум ассалом. Хуш омадед, бой шароф. Назми шумо. Авлоди Ашургулӣ гӯяде, авлоди Ашургулӣ. Якта ангуштари тилло аз номи Карим миллионер, набери Карими Солеҳ, авлоди Ашургулӣ. Якта ангуштари тилло. Якта ангуштари тилло аз номи Шириншоҳи болошу 300 сомонӣ аз номи Шириншоҳи Шоирхон. Болои ҳамин ангуштари тиллои Карим миллионер бо як аъзои дигари авлоди Ашургули Шириншоҳи Шоирхон 300 сомонӣ кошта карданд. Якта ангуштари тиллои 1500 сомона, 300 сомонӣ аз номи Шириншоҳ, писари Шоирхон. Инам авлоди Ашургули. Шириншоҳи Шоирхон 300 сомонӣ кошта шуд. Шириншоҳи Шоирхон хаткунандаи Академияи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон курси 5. Мана 50 суми дига якта аъзои авлоди Ашургули Раҳматбойчо кошта кардам болои ҳамин солимба. Аз номи Мирҷони Офарин инам Ашургули 50 сом кошта кард. Якта ангуштари тилло 500 сомонӣ, 300 сомонӣ дига аз номи Розизода Сиёвуш, корманди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент 300 сомонӣ дига кош карда шуд. Якта ангуштари тиллои 1500 сомона, 700 сомонӣ болои ангуштари тилло ба. Авлоди Ашургули Саидмурод Латипов 200 сомонӣ кошта кард болои ҳамин солимба. Якта ангуштари тилло 800 сом шуд, 900 сом шуд, ҳама аъзои авлоди Ашургулиҳо. Болои ҳамин солимба аз номи раиси маҳаллаи деҳаи Фирмандар Зафар Ёров 200 сомонӣ кошта карда шуд. Якта ангуштари тилло 1000 сомонӣ ёро шуд. Мана паҳлавонҳо, модаро, янгаҳоро хурсанд кунед. Мана ангуштариҳои тилло, чораш ангуштариҳои тилло, нархаш 1500 сомона. Мана меҳру печат рақамҳош шуди. Ин 1000 сомона 200 сомона аз номи Зафар Ёров, раиси маҳаллаи деҳаи Фирмандар. Баҳром Яблако, Баҳром Яблако, Баҳром Яблако, ситораи овозгирон Баҳром Яблако, кани шумо. Пеши аспатон надарон. Пиёдаҳо, пиёдаҳо, пиёда. Кадомат асоби хамшуд мекашид? Ҳамин хамшуд ми? Ҳозир ин хел бикунем. Ҳар дел овардӣ, ин хел мумкин нест. Бо ҳавай намегӯ, ангуштариро тунида пулашо баки фотеба. Кадомаш маъқул туба? Ма, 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 ма. Шер палвон, япончаи Амири Содиқ мебарод, Фотеҳ палвон. Бойкаи Даврон Бобобекви Амонберги барод. Ҳалол. Дига ин хел чӣ накунед, ин барои ҷанги хурсанд кунед, ман гуфта чӣ кардем? Ҳайгу, ҳайгу, мана боз инҷа ҳама ангуштари тиллои 1500 сомона аз номи Карим миллионер дуюма. Ҳайгу мошина. Аспе ки шер палвон барод аспи. Акои Амир бо лақаби Ашири Пуравадор асп бо номи Японча аз деҳаи Сон, ҷамоати деҳоти Моғиён. Ин дуюм ангуштари тиллои Карим миллионер. Айго, айго. Борку так, борку так. Манам суд кара баробар шумо. Мана дуюм ангуштари тилло аз номи Карим миллионер, небери Карими Солеҳ. Ҳамон поёни пиёла ки бароши дод ва кадом ҳаром бароши дод. Дуюм ангуштари тилло аз номи Карим миллионер, небери Карими Солеҳ. Мана 100 сомонӣ дига аз номи курсанти Академияи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон Сидиқи Саидназар 200 сомонӣ кош карда шуд. Инам авлоди Аширгули небери Карими Солеҳ, ам аз бачаи Карим миллионер. 200 сомонӣ Сидиқ Кошакар, курсанти Академияи вазорати корҳои дохилии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Мана яке дига амакбачаи Карим миллионер, небери Карими Солеҳ, Гӯмабой командир, ки дар шаҳри Хуҷанд дар вазорати корҳои дохилӣ кор мекунад, 100 сомонӣ коша карданд. 100 сомонӣ дигар майори милитсия Диловарзода Бахтова коша карданд. Якта ангуштари тилло 300 шуд, 400 шуд. Ҳало, ҳало, ин асли акои ҷаҳон меш? Якта ангуштари акои ҷаҳон куҷо рафтед? Шумо янгаи нағз бетегед, мана ангуштари тилло. Ман шер, бира акои ҷаҳон шер, бира акои ҷаҳон те Исмат пулашо мегирад инҷа. Ма ин акои ҷаҳон янгаи нағз мебинад. Маш Исмат. Якта ангуштари тилло 1500 сомонӣ, 400 сомона Исмат Паҳлавон бо аспи акои Ҷаҳонқул аз деҳаи Сокипуро. Асп бо номи Лексус буд, ҳозир номи аспро иваз кардем. Асп бо номи Прадо, Прадо 0101 аз деҳаи Сон, ҷамоати деҳоти Моғиён. Мана ин сеюм ангуштари тиллои Карим миллионер. Ҳайго такя. Якта ангуштари тилло 500 сомона барор асп, аспи Шӯҳрат писари Фирӯз набераи акои Ҷаҳонқул аз деҳаи Сор, ҷамоати деҳоти Моғиён. Асп номаш иваз карда шуд, асп бо номи Прадо 0101. Асп номаш иваз карда шуд, асп бо номи Прадо 0101. Ин дуюм Прадо, якум Прадо аспи Муҳаммадамир. Дар майдон Муборакшо Паҳлавон ҳунарнамоӣ дорад. Асп аспи Азизҷон писари Зафар, асп бо номи Тайсон. Якта буд, якта буд, солими овардагӣ Муборакшо, якта буд. Якта буд, солими овардагӣ Муборакшо, якта буд. Аз деҳаи Амондара аспи Азизҷон писари Зафар Кутибаров, асп бо номи Тайсон аз деҳаи Косатарой, якта буд. Як ангуштари тилло аз номи Карим миллионер. Мана ҳозира якта буза Муборакшоҳ паҳлавон аз деҳаи Амондара, аспи Азизҷон писари Зафар Қитибалов, асп бо номи Тайсон аз деҳаи Косаторош. Пиёдаҳо ақиб истетон, пиёда. Гашта тофте, гашта тобу мепула. Камчинам надорид, чинам буд. Паҳлавоне ки омади истодааст аз деҳаи Киштӯда, писари Али, набери бобои шоҳи мардон. Ҳатто ханда тахӯр ҳалол инҷо. Абери Атасултон. Мана ин ҳозира таккаи Шоҳаншоҳ паҳлавон, писари Али, набери бобои шоҳи мардон, паҳлавони Киштӯдагӣ. Ханда тахӯр. Мана инҷа падари Шоҳаншоҳ Али паҳлавони Киштӯдагӣ 100 сомонӣ болои ангуштари тиллои Карим миллионер ба қоҷи карданд. Болои ҳамин ангуштари тилло ба аз номи Али 200 сомонӣ қош карда шуд. Якта ангуштари тилло 300 сомонӣ. Мардак меҳнат кара, орусо ком парто ко чипеҷа аз чӣ мегирӣ? Ду метр печанду. Парто, парто, парто. Ҳало, ҳало. Исмат, Исмат солим зикр, Исмат. Ангуштара гир, Исмат. Аспи ки, аспи, аспи. Якта ангуштари тилло 300 сомона Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ, аспи Раҳматӣ акои Асамир паҳлавон, аспам аз деҳаи Ёрӣ. Мошин ҳайго инҷа. Ҳамун такин сиёша ҳайго сиё, ҳайго он такин бояд пардохт. Пеши одамон на ҳай нагоҳ, унҷа ҳай гӯйтон, дар пеши одамон чон гӯйтон. Солими рафта истода аз номи Муроҷон, писари бобои Истамқул, набераи Икром Истамов, раиси ҷамоати деҳоти Моғиён, якта гов. Солими рафта истода аз номи Муроҷон, набераи Икром Истамов, раиси ҷамоати деҳоти Моғиён, якта гов. Мана имрӯза маъракаба Умед видео бо гурӯҳошон хизмат карда истодан. Раҳмат шумо ба Умед ва Сӯҳроб, аъзои канали Умед видео. Сӯҳроб аз деҳаи Сор, ҷамоати деҳоти Моғиён, Умед видео ҳама медонанд аз деҳаи Дашти Қозӣ, ҷамоати деҳоти Ёрӣ инҷа хизмат карда истодан. Сокини деҳаи Шерзани боло Умар Муҳаммад 1000 рубли русӣ қоша кардам. Якта гов 1000 рубли русӣ. Аз номи Муроҷон, писари бобои Истамқул, набераи Икром Истамов, раиси ҷамоати деҳоти Моғиён, якта гов. Болош ба аз номи Имом Муҳаммад, писари акои Сангинтош, 1000 рубли русӣ қош карда шуд. Мана такаи рафта истода аз номи Лоиқҷон соҳиби аспи алмос 1000 сомонӣ. Бай буда пато. Аз номи соҳиби аспи алмос Лоиқҷон 1000 сомонӣ. Деҳоти Моғиён якта гов 1000 рубли русӣ аз номи Имом Муҳаммад Боросва. Такаи дуюмаш сиёҳ кали сиёҳ пешонаи сафед 1000 сомонӣ аз номи соҳиби аспи алмос Лоиқҷон. 1000 сомон. Такаи лаби дарё якта гов 1000 рубли русӣ аз номи Муроҷон набери Икром Истамов. Такаи дуюм сиёҳи пешонаи сафеди кал 1000 сомонӣ аз номи соҳиби аспи алмос Лоиқҷон. Хандата худ. Мани паҳлавоне ки ҳозира оварди такя Ҷасур паҳлавон аз деҳаи Чинор аспи акои Асад раҳмати акои Асад аспи падараш меовард. Хандата худ Ҷасур. Аспа номаш чи? Асп бо номи Кашмир. Паҳлавон меҳнату таъваз карди ту. Якта гов 1000 рубли Русия. Азамат инҷа биё, Азамат. Якта гов 1000 рубли Русия. Азамат паҳлавон оварда аз пила 10 метр инҷа биё. Инҷа биё. Якта гов 1000 рубли Русия. Азамат паҳлавон аз Ҷумҳурии Баҳодури Ӯзбекистон аспи Баҳодур паҳлавон ки оварда аз пиллаи 20 метр берун барофтанд. Якта гов аз номи Муроҷон набери Икром Истамов раиси ҷамоати деҳоти Моғиён. Паҳлавон паҳлавон камтар мебароти паҳлавон 4 метр дига муҳайг рафта. Соли поёни давра буда такаи сиёҳ кал пешонаи сафед аз номи Лоиқҷон соҳиби аспи алмос 1000 сомонӣ. Солими назди марра буда якта гов аз номи Муроҷон писари бобои Истанқул набери Икром Истамов раиси ҷамоати деҳоти Моғиён якта гов. Такаи поён буда аз номи Лоиқҷон соҳиби аспи алмос 1000 сомонӣ. Асп эҳтиёт кунед паҳлавоно. Якта гова ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб аспи Олим асп бо номи Истиқлол. Вайшате. Ҳама гузар. Инҷо чӣ бай накун. Гузар, гузар. Рӯзи парво ҳазора овардан пила ба нарасонда асп аспи Олимҷон писарашон. Ҳаҷа томошо накун. Апеш вокил ҳайре. Гова ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Фароб аспи Олим асп бо номи Истиқлол. Мошина як тараф ҳайдода пеши асп, пеши не асп кушода охи. Натоз, апила 10 метр берун, натоз, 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 апила 10 метр берун. Ва кар нигоҳ кун шумо, кар. Нигоҳ кун. Таги позба. Мана 1000 сомон Олимҷон нигоҳ кун кая. Нашуд. Яхак гузар пегрона пегрона ура пегра. Чӣ ба бояд медиҳед? Ман медонам худам. Ва пегрона билетон. Устума як корум бина бошада. Мума як корум бина бошед. Ман инҷа 1000 сомона муборакча овард апила камтар берун аспи Зафар бо номи Тайсон. Пешинаи асп кушоед, пешинаи асп кушод. Пешинаи асп кушод. Ҳамеша ҳамин шумо чӣ қадр доред? Ҳамин шумо чӣ қадр? Яки пула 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 Ман медонам ягон аспу ягон парво парвои шоли надорам. Ман гови ҷаҳон дорам, гошу номаш чӣ будааст? Хати ҷаҳон ман инҷа меҳрон қурбонти ҳакатема коша карда овард. Асп аспи Бомансур, асп аспи Бомансур. Ман медонам ки ман ина ягон парвои шоли надорад. Ту куҷо будетон? Мошина айгу. Мошина айгу. Ҷониби рафта истода аз номи Азизҷон писари Зафар соҳиби аспи Тайсон 20 пул. Номи Фурӯзоншоҳ 200 сомони дига кош карданд. Буготаки. Ҳозира дута буда ҷаҳон паҳлавон аз деҳаи Тарон бо аспи Ҳоҷир Аҳмад аз номаш чӣ? Номи асп чӣ? Аз бо номи Лоян Ёда аспи Ҳоҷир Аҳмад Буготаки дута буда. Аз шаҳри Панҷакент, аз поселки Киёлот аспи Ҳоҷир Аҳмад. Таки пушти давра буда ҳазор солони ҳазори Лоиқно соҳиби аспи Алмос. Ҳамун ҷияна гӯед гурезон акое, ҳамун ҷияна гӯед гурезон. Бобо, ҳама проҷа доништа ки аз давра биро дигавеми ё ки боза бавгирими ё ки ягон рафтори бакуними. Чикор мекунӣ дар ин давра? Чӣ мемақул мекунӣ ту? Ту аз ҳамон ҷоби инсонӣ. Ба ҳамин сола боза ҳамон рафтор каристон ки баъзе ту. Чикор мекунӣ давра ба ту? Ва инҷа ба ҳаромон карда наметавонӣ. Инҷа бо хокра бача бо ҷобида наметавонӣ. Павло як кара ҷудо карда пасе. Павло як кара ҷудо кара. Пакка дасти Исмат ба. Исмат марам айгы. То. Голими дар майдон буда ҳазор сомонӣ аз номи Лоиқҷон соҳиби аспи Алмос. Мошин куҷо ба мошин? Мошин айгы. Ҳамун ҷияна ҳамунҷо гиретон акое. О ако, ҳамун ҷияна гиред ҳамунҷо пештон. Мошина еро ҳайду код. Эй шофёр, мана ин тараф паҳн кун, Хайгу. Солими рафта истода аз номи мардум писари раҳматии Хушнуд паҳлавон 500 сомонӣ. Мани тақии рафта истода. Тақии рафта истода аз номи мардум писари раҳматии Хушнуд паҳлавон 500 сомонӣ. Солими назди мардуда аз номи Лоиқҷон соҳиби асли алмос 1000 сомонӣ. Солими поёнида аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон 500 сомонӣ. Иззат Ҳасибӣ, Иззат паҳлавон аспи Ҳоҷи Холмаҳмад Сипаров, Ҳуҷҷат паҳлавон аз деҳаи Косова аспи раҳматии Хушрӯд, аспи раҳматии Хушрӯдро кӯша кард. Ҳазор сомонӣ Иззат паҳлавон бо аспи Ҳоҷи Холмаҳмад Сипаров ва Ҳуҷҷат паҳлавон аспи раҳматии Хушрӯд. Солими дар майдон буда 500 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушрӯд паҳлавон. Номи мардон писари раҳматии Хушрӯд 200 сомонӣ аз номи Бобоҷон писари Азизҷон. Ҷамъ 700 сомонӣ. 100 сомонӣ дигар аз номи амаки мардон Умедшоҳ кӯша кард. 1000 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон. Болои ҳамин солима аз номи соҳиби аспи Сибиряк Ҳоҷи Холмаҳмад аз деҳаи Қизилҷар 100 сомонӣ кӯша карданд. Солими мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон 1100 сомонӣ. 100 сомонӣ аз номи Муби, 100 сомонӣ аз номи Умедшоҳ, ҷамъ 1100 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон. 100 сомонӣ болои ҳамин солима аз номи Обод писари Ҳоҷи Маҳмадулло кӯша карда шуд. 1200 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон. Боз 200 сомонӣ дигар аз номи Хуршед амаки мардон бародари раҳматии Хушнуд паҳлавон 200 сомонӣ кӯша карда шуд. 1400 сомонӣ солими дар майдон буда аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд. Пиёда аз давра берун биро, пиёдаҳо, пиёда ба наздик нашав. 200 сомонӣ дигар амаки раҳматӣ акои раҳматии Хушнуд Або кӯша кард. 1600 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон. Э касрало, буро иҳо аз казоната, буро. 1400 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон. 100 сомонӣ аз номи Ҳақбердӣ, 200 сомонӣ дигар аз номи Умедшоҳ амаки мардон бародари раҳматии Хушнуд паҳлавон кӯша карда шуд. 1900 сомонӣ аз номи мардон писари раҳматии Хушнуд паҳлавон. Аз номи Валӣ Гаҳварқул 100 сомонӣ кӯша карда шуд. 2000 сомонӣ солими дар майдон буда. Ба 100 сомонӣ аз номи Алишери Ҳофиз қӯш карда шуд. 2100 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ. Аз номи Азҳобиддин писари Ҳуҷҷат 100 сомонӣ қӯш карда шуд. 2200 сомонӣ солими дар майдон буда. Аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон 2200 сомонӣ. 2200 сомонӣ аз номи Мардон писари Хушрӯ паҳлавон. Якта телефон гум шудагӣ будааст, касе ки биёрад 500 сомонӣ тӯҳфа дорад, гирифта назди маро биёйтон. Телефон ба фикри сокинони деҳаи Амондара 500 сомонӣ тӯҳфа дорад, гирифта биёйтон инҷа, соҳибаш назди мараба. Солими дар майдон буда 2200 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон. Натов, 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 бекор, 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 кашака, бекор ва анам монда мешуд, бекор ва 5 метр, 10 метр берун. Исмат Овар аз асли Лоиҷон боз анам монда мешавад. Бит таки каширан, мошина айб. Паҳлавони номдор ва аспи пиллашиносро бубинед. Асп Белаҷон тоб хӯрда ба марра омаданашро тамошо кунед. Асп аспи Лоиқҷон аз ноҳияи Ашт бо номи Алмос дар майдон ҳунарнамоӣ мекунад. Исмат паҳлавон аз деҳаи Ёрӣ. Мошина айда такси сои дигара парто. Ҳаме бор бетон аст. 2200 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон. Исмат Овар аспи Лоиқҷон қади асп бо номи Алмос 10 метр берун бар. 2500 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон. Аз номи Ҷаҳонгир писари Ҷӯрамурод 100 сомонӣ қӯш карда шуд. 2600 сомонӣ. Озод қӯш карда шуд. 2700 сомонӣ. 50 сомонӣ аз номи Шералии Мухтор, 50 сомонӣ аз номи Аҳмадшоҳ қӯш карда шуд. 2800 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон ва бародаронаш. 100 сомонӣ дигар аз номи Муҳаммад Расул писари Азизҷон қӯш карда шуд. 2900 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон. 2900 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон. 50 сомонаш аз номи Зокири Алом аз деҳаи Фони ҷамоати деҳоти Моғиён. 2900 сомонӣ. Пиёда қӯша кардам 3000 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ 3000 сомонӣ. 3000 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯй паҳлавон. Болои ҳамин Солимба акои Абдуҷамил 100 сомонӣ дига қӯш кардам. 3100 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯй паҳлавон. 3100 сомонӣ. 3100 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯй паҳлавон. Болои ҳамин Солимба аз номи Аконор писари Абубакр Субҳонов 200 сомонӣ қӯш карда шуд. 3300 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯй паҳлавон. 3300 сомонӣ. 200 сомонаш аз номи Аконор писари Абубакр Субҳонов. Аз номи Собити Маъмур 100 сомонӣ аз номи Шерзоди Дилшод қӯш карда шуд. 3600 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯй паҳлавон. 3600 сомонӣ. Болои Солими мардон ва аз номи Шерзоди Мирзо Умар 100 сомонӣ қӯш карда шуд. 3700 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯй паҳлавон ва бародаронаш. Камтар вақтҳо мо нарасаду чиз накунад, ягон хафашава кашидем, мана инҷа як саҳм гузоштага эълон карда мегузарем. Шӯҳрат ва Беҳрӯз писарони Фирӯз набераҳои акои Ҷаҳон дута аст. Акои Амир Ашӯри Пиравадор якта аст. Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов якта аст. Бои Карим 4 то ангуштари тилло. Рамазон писари муқим миллионер якта гов. Шаҳроми Ояд якта гов. Акои Умарқул аз деҳи Сор якта гов. Ворис писари Пӯло писари Ворис якта гов. Мубориз Раҷабов аз Нови Чомоқ якта гов. Муроҷон писари бобои Исламқул аз Резан якта гов. Акои Тӯйчи Қассоб якта гов. Афзалшод Дӯстов якта гов 1000 сомонӣ. Акои Разоқ 520 ро аз деҳаи Навобод якта гов. Акои Нарзимурод аз деҳаи Нови Чомоқ якта гов. Акои Шароф Чӯпон аз деҳаи Ёрӣ якта гов. Бачаҳои деҳаи Софиён Собир бо бародаронашон Шамсӣ, Ҳоҷа Акбар 4 нафар инҳо якта гов. Азизҷони Зафар 4 та буз якта гӯсфанд. Додхудо писари Хуршед аз деҳаи Сор якта буз. Фаршеди Ҳоҷи Бегалӣ якта буз 300 сомонӣ. Умар якта гӯсфанд якта буз. Абдумаҷид аз деҳаи Фонӣ дута буз. Акои Исоқ аз деҳаи Фонӣ якта буз. Шоҳини Воиз Баданов якта буз. Шерафкани Даврон Раис дута буз. Манучери Ашӯр якта буз. Акои Саъдулло писари Шароф якта буз. Раҳмат писари Валӣ якта буз. Усто Ҳайдар деҳаи Филмандар якта буз. Лоиқи Ҳоҷи Шералӣ 500 сомонӣ. Каюмарзи бобои Субҳон 300 сомонӣ. Ашрафи Ҳоҷи Бегалӣ якта гӯсфанд 200 сомонӣ. Умарҷони Усмон деҳаи Резан якта буз. Асламҷон аз деҳаи Сор якта гӯсфанд. Усто Қобил 500 сомонӣ. Акои Нурулло аз деҳаи Фонӣ якта буз. Акои Баҳром Яблоко якта буз. Бои Карам аз деҳаи Мазор якта буз. Бобои Ҳасан аз деҳаи Колхозҷон 100 доллари амрикоӣ якта гов 2000 рубли русӣ. Ҷасорати акои Убайдулло аз деҳаи Сор 500 сомонӣ. Аз номи раҳмати Рӯзибой Эрматов якта буз 150 сомонӣ. Шукурӣ акои Насрулло 300 сомонӣ. Сомони Қудрат 100 доллари амрикоӣ. Гурги Паҳлавон аз деҳаи Фароб якта гӯсфанд. Асад Паҳлавон 400 сомонӣ. Аҳмадҷони Ҷаҳонгир 500 сомонӣ. Акои Маҳмадалӣ аз деҳаи Фароб 10000 рубли русӣ. Беҳзод аз деҳаи Бедак 400 сомонӣ. Усто Бобо Раҷаб 600 сомонӣ. Ҷаҳон Паҳлавон аз деҳаи Фароб якта буз. Руслан Саломов аз деҳаи Фароб якта буз. Шердили Озод 300 сомонӣ. Тоҳири Озар аз деҳаи Сор 300 сомонӣ, Шералӣ аз деҳаи Бедак 200 сомонӣ, Корвон Паҳлавон аз деҳаи Пушти Қурғон 5000 рубли русӣ, Дониёр Муслимов аз деҳаи Оби Борик, Саидов Давриш якта буз 1000 сомонӣ китакҳои Дониёр кӯш, Тағо Паҳлавон аз деҳаи Тилмандар 100 сомонӣ, Лоиқҷон Ҷӯраев 1000 сомонӣ, Раҳим Палвонбови Чӯмоқ 200 сомонӣ, Тағо Сангин 200 сомонӣ, Некрӯз аз деҳаи Моғиён якта буз, Аминҷон аз деҳаи Моғиён 400 сомонӣ, Набери бобои Шоҳи Мардон 50 000 ӯзбеки 50 сомонӣ, Садри писари акои Амри аз деҳаи Пушти Қурғон 1000 сомонӣ, Ёлчибой аз Бедак 400 сомонӣ, акои Додабдур аз гузари Фониҳо якта буз 200 сомонӣ, 100 сомонаш аз номи Сафар бародарашон, Алимурод аз деҳаи Чорбоғ 300 сомонӣ, Сорбон аз деҳаи Хурмӣ 5000 рубли русӣ, Ҷовидони Валиев 200 сомонӣ, Бобои Ҳасан инҷа эълон кардем 100 доллар якта гов 2000 рубли русӣ ба номи чемпион 9770, Мардони Хушрӯ 500 сомонӣ ва бародаронаш 3700 сомонӣ шуд. Акои Шокирҷон аз деҳаи Пушти Қурғон 5000 рубли русӣ. Мана ин бародаро саҳмгузорӣ карданд. Ин 3700 сомонӣ солими дар майдон буда аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯба, 50 сомонаш аз номи Зокири Аълам аз гузари Фониҳо. Қарзани палвон инҷа бе палвон 300 сомонӣ дига аз номи Ато амаки Мардон писари Раҳмати Хушрӯ палвон қош карда шуд. 4000 сомонӣ солими дар майдон буда аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ палвон. Мани ҳозира аспе ки овад ки палвон нома Шероз палвон аз куҷо? Аз деҳаи Мазор бо аспи Тоҷик Қассоб аз деҳаи Баҳор якта буз барофта. Ҳалол палвон. Асп бо номи Шафақ. Ҳалол. Аспи Тоҷик Қассоб аз деҳаи Баҳор якта буз барофта палвон. Ҳалол. Дар майдон Шероз паҳлавон бо аспи яке аз бародарони азизи мо, бародарое ки дар хизмати мардум қарор доранд, Саид Қассоб, фарзанди Тӯйчи Қассоб аз деҳаи Баҳор, асп бо номи Шафақ ҳунарнамоӣ мекунад. Соҳибони ин асп дар ин сол як бузкашии зебо дар деҳаи Колхозчиён доданд. Марра муборак! Солими дар мардон будам аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон 4000 сомонӣ, 300 сомонӣ ато амаки Мардон қош кард 4000 сомонӣ. 4000 сомонӣ аз номи Мардон писари Раҳмати Хушрӯ паҳлавон 4000 сомонӣ. Дар майдон бобои Фаххор аз деҳаи Урметан ҳунарнамоӣ мекунанд бо тахаллуси Фаххори Яккатоз. Муваффақият, бародари азиз! Пиёдаҳо, пиёдаҳо, шумо ман эълон мекунам, пиёда биро ҳама берун даври тамошо кун, бозӣ ҳаром накунед. 4000 сомонӣ аз номи мардон сари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. Бародаро, касе телефонро ёфта бошад, як нафар телефон гум карде, назди маро биёед, 1000 сомонӣ телефон медодем шумо ба. 1000 сомонӣ медодем телефонро ёфта бошед. Болои солими мардон ба Насиб миллионер аз деҳаи Ғезани боло 200 сомонӣ пешад. 4200 сомонӣ аз номи мардон сари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. 4200 сомонӣ. Боз Насиб миллионер 100 сомонӣ дига пеша кард. 4300 сомонӣ. Усмони Асгаллов аз гузари дашти Чакка ҷамоати деҳоти Моғиён 100 сомонӣ пеш карданд болои ҳамин 4400 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. 4400 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. 4400 сомонӣ аз номи мардон писари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. Болои ҳамин солимба аз номи Айёмиддин аз гузари дашти Чакка ҷамоати деҳоти Моғиён 100 сомонӣ дигар пеш карда шуд. 4500 сомонӣ аз номи мардон сари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. 4500 сомонӣ аз номи мухлисои чемпион асли бобои Ҳасани Ёриги 9770 100 сомонӣ дигар пеш карда шуд. 4600 сомонӣ. Ана 50 сомонаш ини Зокири Аълам аз деҳаи Фонӣ. 4600 сомонӣ аз номи мардон сари раҳмати Хушрӯз паҳлавон. Пиёдаҳо ақиб гуфтетон, пиёдаҳо, пиёдаҳои ҳама тараф ақиб гуфте. Пато, ҳалол, ҳалол, офиге. Мавло паҳлавон аз деҳаи Фароб 4600 сомона бароб. Аз деҳаи Қиссакӯл ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба биклам аспи Хуршед Раис. Ҳалол. Асп бо номи Каро. Мошина ҳайде, мошина ҳайде. Солими рафта истода аз номи Домёр Муслимов ва Давид Саидов як сапуд 1000 сомонӣ мешавад. Ин мекунем 1000 сомонӣ намедиҳем, 1000 сомонӣ намедонем, дута буз хоша мекунем. Солими рафта истода аз номи Домёр ва Саидов Давид сета буз, сета буз, дота зада зада не охир сета буз, сета буз, сетона буз аз номи Домёр Муслимов, Давриш Саидов ва бародаронашон сокинони деҳаи Обиборӣ, ҷамоати деҳоти Моғиён. Сета буз. 50 мардум наметон. Се та буз солими дар майдон буда, се дона буз аз номи сокинони деҳаи Оби Борӣ, ҷамоати деҳоти Моғиён бо сардории Дониёр Муслимов, Давриш Саидов ва Мубориз. Се дона буз. Болои ҳамин сета буз ба 100 сомонӣ дигар аз номи Алишер писари Мубориз кош карда шуд. Се дона буз 100 сомонӣ аз номи сокинони деҳаи Оби Борӣ, ҷамоати деҳоти Моғиён бо сардории Дониёр Муслимов, лидери Муслими Шакар, Давриш Саидов ва Мубориз. Сета буз 100 сомонӣ. Пиёдаҳо аз даври берун бироед, пиёдаҳо. Мошина ҳайдоед. Болои ҳамин солиба аз номи Эли Паҳлавон аз деҳаи Пушти Қурғон 100 сомонӣ кош карда шуд. Сета буз 200 сомонӣ аз номи сокинони деҳаи Оби Борӣ, сокинони деҳаи Пушти Қурғон, ҷамоати деҳоти Моғиён. Мошина инҷа ҳайде, мошина пула ба ҳайде. Ин такбир бор кунедон. Ин такбир бор кунедон. Мошина ҳайде, такбир бор кунед. Бор кун такбир. Болои ҳамин солиба аз номи Баҳодур Паҳлавон аз деҳаи Пушти Қурғон 1000 рубли русӣ пеш карда шуд. Сета буз 320 сомонӣ. 100 сомониаш аз номи Алишер писари Мубориз, 100 сомонӣ аз номи Салими Қосимов пеш карда шуд. Сета буз 400 сомонӣ. Такаи рафта истода лаби дарё парда мешавад. Аз номи акои Марзимурод аз деҳаи Нови Чомор якта гов. Якта гов солими парда омуда. Якта гов такаи лаби дарё, ин такаи сиёҳ сета буз 400 сомонӣ ва такаи сурх якта буз. Пеши ақида медаро. Такаи назди марра буда якта буз. Такаи таги ҷар будаги сета буз 300 сомонӣ. Такаи лаби дарё будаги аз номи акои Нарзимурод аз деҳаи Нови Чолмоқ якта гов, болош ба аз номи Абдусалом аз деҳаи Пуштиқурбон 100 сомонӣ. Ин якта буз аз номи Шоҳир писари Воиз Бадалу. Такаи назди марра буда якта буз аз номи Шоҳир писари Воиз Бадалу. Такаи лаби дарё буда якта гов 100 сомонӣ аз номи акои Нарзимурод Раҷабу, 100 сомаш аз номи Абдусалом. Такаи таги ҷар буда сета буз 300 сомонӣ аз номи Дониёр Даврич, Эли Паҳлавон, Мубориз Баҳодур Паҳлавон, сета буз 300 сомонӣ. Такаи таги ҷар буда сета буз 300 сомонӣ. Такаи лаби дарё буда якта гов 100 сомонӣ. Такаи назди марра буда якта буз. Солими гов дар майдон Зариф Паҳлавон, дар майдон Зариф Паҳлавон чанде қати ҳунарнамоида пардо. Якта гов Зариф Паҳлавон аз шаҳри Панҷакент, аспи Ҳоҷи Боғали Қутбаров, асп бо номи Ситораи Косатарош. Ҳалол Зариф. Зариф Паҳлавон аз шаҳри бостонии Панҷакент, асп бо номи Ситораи Косатарош, аспи яке аз маъракадорони имрӯза Ҳоҷи Бегалӣ аз деҳаи Косатарош. Якта гова Зариф Паҳлавон аз шаҳри Панҷакент, аспи Ҳоҷи Боғали Қутбаров, асп аз деҳаи Косатарош бо номи Ситораи Косатарош. Ҳалол, мана михел ҳалол сари даст оварда партойтон. Пешавни кушойтон, пешавни Муҳаммад. Сета буз 300 сомонӣ. Камтари дига мон, камтари дига мон, камтари дига. О мердо, через ин Такаи сиёҳ сета буз 300 сомонӣ. Такаи сурх якта буз аз номи Шоҳири Воиз. Ин сета буз 300 сомонӣ аз номи сокинони ҷамоати деҳоти Нозиён. Ин якта гови акои Нарзимуроду Сатини Абдусалому Зариф Паҳлавон аспи Ҳоҷи Беғоли Қиёвар. Исмат Паҳлавон бо Истанбули Ҳоҷи Султонали ҳунарнамоӣ дорад. Сета буз 300 сомонӣ.